Ассалому алейкум, духтарои зебо. Ман Муҳаррам асташ, вице-директори компанияи Фабилик. Масъулотҳои дӯст медоштаи ман аз ширкати Фабилик. Камакак дар бораи ҳамё маълумот медиҳам. Инаи шампунай беҳтарин шампунест дар Фабилик. Беҳтариношай. Шампунай инаи балзам. Духтарои ки мехоҳанд мӯи саршон рушди ҳавори хушрӯ шава, блистияж шава, духтаро ай ҳама истифода баред беҳтарина. Инаи шампун бениҳоят бӯи хушрӯ дорад, мӯҳа ҷилло метиҳад. И балзам мӯҳа ҳавор карда мекунад. Ана иё маскаш. Ман ай ҳами серия истифода мебарам. Беҳад серияи беҳтарина. Мӯҳое ки ҳастае ки шона мекунад, мепартояд, бо араваш мешавад. Ягон маротиба ҳавор буданашонро намефаҳмед. Духтаро ай ҳамиё серия гиред, иншолло пушаймон намешавед. Ини гели душ. Геле ки бӯи шафтолу мекунад. Духтаро бениҳоят бӯштойкияи места. Беҳад бӯи хушрӯ дорад. Ини шампун беҳад шампуни дӯст медоштаи ман. Бениҳоят хушрӯ, бӯи хушрӯ дорад. Бӯи обичный гул мекунад. Ани кондитсионер. И беҳад кондитсионери хуб аст. Барои либосҳои моро бӯи хушрӯ мекунад. Бӯи беҳтарин дорад. Бӯи гули сирхай нигоҳ кунед, духтаро бениҳоят бӯш зебоҳай. Ана парфюм. Парфюм иам барои либосҳо аст. Мошинкаи мо ки як вақт либос мегирем, мемонем, аётмон мепурад, запахи безеб мекунад. Ба ҳеҷ рӯ мо ҳавая буша гардонда наметонем да. Камакак дастрали мошина медозӣ. Ҳам парфюм стойки буш долга места да либос бура хушрӯ мекунад. Ҳам мошинкада запахҳои безеб мекадагиша нобуд мекунад. Не духӣ, бениҳоят духӣ. Духтарое ки дӯст медоранд ки бӯи ки свежи бошад, ай ҳами духӣ истифода баред пушаймон намешавед. Беҳад бӯи зебо дорад.